Салому дуруди бепоён нисоратон, бинандагони ҳамешагии барномаи «Нақш». Ин навбат дар барнома мо атрофи ҳунару санъати як нафар бонуи нотакрор, нигини санъати театру синамо, модари меҳрубон ва зани қавиирода бароятон ҳарф мезанем ва бовар дорем, ки ин чеҳра барои ҳар яки шумо ошност. Танҳо аз як нақшаш, ки дар намоишномаи «Иштибоҳ» дошт, ин навбат ба шумо рӯшанӣ меандозем. Салом. Ваалайкум ассалом. Дар оғоз баҳри бинандаи «Сафина» ва мухлисони азизатон чӣ гуфтание доред? Гуфтаниҳо бисёр аст, аммо гуфтанӣ ҳастам, ки бо мо бошанд, бо телевизиони «Сафина» бошанд. Саломат бошед. Намоишнома аз номаш маълум аст, ки аз хатое, аз иштибоҳе, аз узри нафаре, касе ва ё гурӯҳе қисса мекунад. Зери пардаи ҳарире муаммое мемонад. «Пироҳан» аз дигар намоишномаҳо ба куллӣ фарқ мекард ва диққати моро ба худ ҷалб менамуд. Бинанда интизори он буданд, ки аз кадом пироҳане, яъне садо, чеҳраи Моҳпайкар Ёрова намудор мегардад. Шумо ҳамин лаҳзаҳо чӣ эҳсос доштед? Албатта, ки дар аввал шумо ин намоишро дидагӣ ҳастед ва пироҳани ҳамаи мо як буд ва албатта он пироҳане буд, ки бо куллоҳаш, ва вақте ки он куллоҳ тамоми рӯятро маҳкам мекард ва барои ҳама як сирри муаллақ буд, ки ки аст, яъне Моҳпайкар аст, Зарина аст, Шогун аст, кадоме аз онҳо. Ва ин ҳам бурди ин намоишнома ҳаст, ин ҳам бурди пайдо кардани коргардон барои ҳунармандон, ки рӯи саҳна дар намоишнома «Иштибоҳ» нақш офариданд. Ин ҳам барои худи мо ҳам бениҳоят, медонед, душвор буд. Албатта, пироҳане, ки мо ба бар кардагӣ будем, аз матои хеле, гӯем агар, вазбин, зимистона, яъне он маторо вақте ки ту мепӯшӣ, яъне аз он мато вақте ки пироҳан медӯхтанд, модар бо ҳамон вазн, яъне худи пироҳан ҳам кӯмак мекард. Ва барои мо ҳам албатта ин, медонед, вақте ки ҳоло рӯямон пӯшида буду бо ҳамон куллоҳҳо будем, барои мо ҳам тааҷҷубовар буду барои мо ҳам, яъне як, чӣ гӯям, ба мисли ки ку тамошобин пайдо мекунад ки аст. Зани рӯзгордида, машаққати зиндагиро кашида, ожангҳо дами пириро бароставу сафедии гесуву абрӯро ба коми пирӣ фурӯ рехта, ҳангоми кулоҳи аз сар бармекашад, ҳамагон дар ҳайрат мемонанд. Танҳо як нигоҳу сукути зан толорро хомӯшу сокит месохт. Модар. Ӯ баргашта меояд. Худаш ба шумо гуфт? Бале. Танҳо бармегардад? Намедонам. Ба фикратон, сарватманд аст? Аз хусуси нархадон чизе нагуфт. Бой бошад, боз беҳтар. Фақат муҷаррад буданаш муҳим. Вай бо шумо дуру дароз гап зад? Не, ҳамагӣ ду калима. Вақте аз боби ҳуҷра мепурсид, афту ҳандомаш чӣ гуна буд? Дар ҷашнвораи миллии «Парасту» пешниҳоди тамошобин гардондем ва то ин замон, вақте ки мо ин намоишро иҷро мекардем, чанд нафар аз дӯстону аз он нафароне, ки мо, яъне ақидаи онҳо барои мо хеле вазн дораду, яъне онҳо рӯи рост гап мезананд. Мо ба ҳамин хел хулоса омадем, ки яъне ки Моҳпайкар аз ӯҳдаи ҳамин нақш, яъне нақши модар дар намоиши иштибоҳ, хеле ба хубӣ ва хеле, яъне чӣ мегӯям, олӣ ин нақшро иҷро мекунад. Як отифаи рӯзгор ба хатои духтаре, ба иштибоҳе гӯш медиҳаду сокит сокит ба суоле посух медиҳад, ки хело ҳузнангез аст. Ҳамин тавр не? Бале, аслан дар ҳаёт ҳам ҳамин гуна аст, ки модар барои хушбахтиву бахти фарзанди худ ба чӣ роҳҳое намеравад ва кадом корҳоеро барои ӯ намекунад. Ва ин ҷо низ модар барои бахту хушбахтии духтари худ ҳатто даст ба ҷиноят мезанад ва бениҳоят душвор буд нақшро офаридан. Дар нақши бозидаи Моҳпайкар зерсуханҳо зиёд аст, гуфтаҳои ногуфта зиёд аст ва хушбахтона ман фикр мекунам, Моҳпайкар ба хубӣ аз ӯҳдаи ин нақш баромад ва агар намебаромад, сазовори ҷоизаи беҳтарин нақши занона намегардид. Моҳпайкар Ёрова дар даст ҷомадон, фикрҳояш паҳну парешон, образи худро хеле олӣ нақш меофарад. Қисса пас аз ҷои бархостани шумо аз болои ҷомадон чӣ гуна буд? Дар он ҷомадон ҳаёту рӯзгори он модар буд ва вақте ки ӯ мегӯяд, ки ман, яъне ба ҳамон маъное, ки вақте ки пир шудӣ, тамоми дунё, яъне дар назарат як дунёи, фикр мекунам, кӯчак менамояд ва ҳаёту мамоти он модар дар ан ҳамон ҷомадон аст, хотираҳояш, зиндагиаш. Ва мегӯяд, ки барои ман як хоначаи хурдакаки оддияки хиштин, ки ҷиҳозаш аз ёддоштҳо иборат бошад, басанда аст. Яъне бубинед, ки ҳамаи ҳаёташ дар ҳамон ҷомадон буд, тамоми ҳастии зиндагиаш, душвориҳои зиндагиаш, ва он ҷомадон, гӯем, ба ӯ бениҳоят наздик буд. Акнун идомаи қиссаро дар навор мебинем. Агар ҳамаи корҳоямон ба хубӣ анҷом ёбанд, албатта ман ҳамроҳи ту меравам. Вале ман эҳсос мекунам, ки он роҳ сӯи манзили ман нест. Вақте ки пир мешавӣ, дар ҳеҷ канори олам ҷое нест, ки туро осудагӣ бахшад. Бароям як хоначаи хурдакаки хиштин, ки ҷиҳозаш аз ёддоштҳо иборат бошад, басанда аст. Ҳам хоби ором ва ҳам боди фаромӯширо дарёфтан хеле гап аст. Агар ту табассум мекардӣ, бароям хеле гуворо мебуд. Ба шумо савганд мехӯрам, ки гоҳ-гоҳ ин ҳолат рух медиҳад. Ҳеҷ пай набурдаам. Ман дар ҳуҷраи худам вақти танҳо буданам табассум мекунам. Ҷиҳози заруриро омода намуд, агар дар ҳақиқат лозим шуморӣ. Дар ин нақш барои дигарон шояд зеботарин зан намудор гаштед. Барои худатон чӣ гуна буд? Зеро дар чеҳраатон муҳаббат, самимият дида мешуд. Вақте ки ин нақшро меофаридам, душвориҳои зиёде буд барои ман, чун он нақши зани солхӯрда, зане ки, медонед, ин ҳолати, ба қавли, ба забони агар ҳунармандон гӯем, психофизикӣ аст. Яъне амалу ҳаракату фикрат тамоман ба одами оддии ҳаётӣ бояд монанд набошад, чун дар ин нақш модар ҷиноятҳои зиёде кардааст. Барои боз чӣ? Боз суол меояд, ки барои кӣ? Барои, албатта, бахти духтараш. Инҷа як нақши модарест, ки фарзандонашро бешавҳар ба воя мерасонад. Худ муаллима ҳаст. Шумо ҳолати ботинии модарро тасаввур кунед, ки ин зани хирадманд, донишманд, бисёр зани хуб чӣ гуна метавонад дар ҷомеа зиндагӣ кунад, бо ҳамкорон рӯбарӯ шавад, чӣ хел метавонад фарзандони дигаронро сабаб биомӯзонад, ҳолон ки фарзанди худаш ба ин роҳи бад рафтааст. Бисёр як ҳолати печону мураккаб аст барои иҷрокунанда. Он нақш барои ман бениҳоят мушкил буд офариданаш, тамрин карданаш. Ва дар вақти тамринҳо бо коргардон баҳсҳои зиёд доштаму бо ҳам бозони худ. Ва вақте ки мегуфтам, ки не, ман аз уҳдааш намебароям, намешавад. Бале, ба худ боварӣ надоштам, аммо оно ба ман боварӣ доштанд, оно ба ман боварӣ доштанд ва бо, гӯем, бо як самимият мегуфтанд, ки ту метавонӣ, ту аз уҳдаи ин нақш мебароӣ. Ва намедонам, ҳамин боварии онҳо буд, ки шумо дар фестивали озмуни театрҳои касбии 2023, яъне беҳтарин нақши занонаро соҳиб гаштед. Меҳринисо, медонед, вақте ки ҷоиза гирифтам, он ҷоиза танҳо аз ман набуд. Он ҷоиза, албатта, ки пеш аз ҳама аз ҳамбозони ман буд, аз коргардон, аз ҳамкоронам, аз театр, аз мухлисонам ва ҳамаи азизонам, ки дар тӯли ин чандин соле, ки ман дар саҳна ҳунарнамоӣ мекунам, албатта, ки аз оно аст, бо дастгирии оно, бо меҳру муҳаббати оно. Албатта, ки ин аввалин, яъне ки ҷоизаи шумо набуд, зеро сафарҳои ҳунарӣ низ хеле зиёд доштед ва ҷоизаҳо низ дар сатҳи байналмилалӣ низ хеле зиёданд. Ман бо намоишномаи «Шаби дур аз ватан» дар Ҷумҳурии Қазоқистон бо Абдумумин Шарифӣ беҳтарин дуэт, беҳтарин нақши мардона ва беҳтарин нақши занонаро соҳиб гаштем. Ва баъдан дар Владикавказ, дар Осетияи Шимолӣ, дар он ҷо низ беҳтарин нақшро соҳиб гаштам аз рӯи намоишномаи «Шаби дур аз ватан». Ва медонед, талоши ҳунарманд барои он нест, ки хуб ҷоизаи беҳтарин бигирад. Ҳаст, аммо медонед, бо мурури замон, бо ана ҳамон сину солат вақте ки рафтан мегирад, бо ана ҳамон талошову меҳнати ҳалоле, ки ту мекунӣ, мо соҳиби ин ҷоиза шудем. Бароям ҳама чиз шубҳаангез метобад. Дар инҷо ягон чеҳраи саодатмандро надидам. Дар ин кишвар рӯзгор ғамолуд аст. Аз рӯзи омадани ҷониб ман садои хандатро нашунидам. Азизам, азизам, дар инҷо мо бахти худро намеёбем. Гӯш кун, азизам, инҷо барои бахту тахт наомадаем. Мо беинам хушбахтем. Пас ба ту боз чӣ намерасад? Зиндагӣ фақат аз хушбахтӣ иборат нест. Боз қарзи одамӣ гуфтани гап ҳаст. Қарзи ман аз нав пайдо кардани ватанам, модарам. Гӯш кун, инҷо касе меояд, биёра. Ҳам ту баромада рафта наметавонам. Барояш осон набуд ва ман ҳатто ёдам аст, ки замони, масалан, тамринҳомон, яъне то андозае, яъне дудилагиро, масалан, изҳор намуда буд ва ҳатто то ҳадде расида буд, ки ман аз уҳдаи офаридани ин нақш намебароям ва беҳтараш ки аз он даст кашам. Ва гурӯҳи бачаҳо ба ҳам омадем ва гуфтем, ки масалан, талош кун, яъне мешавад, мешавад, дар оқибат, яъне муваффақ мешавӣ. Ва инам бубинед, ки самараш, масалан, баъди чандин сол, яъне оқибат боровар шуд ва Моҳпайкар Ёрова дар ҷашнвора озмуни театрии дохилии кишварамон имсол ба гирифтани беҳтарин нақши занона, яъне шарафёб шуд ва ҳамзамон коргардони намоиш Нозими Мелик ба гирифтани ҷоизаи махсусе, ки аз ҷониби хонадони устод Майбалиев таҳия гардида буд, яъне онро ба Нозим Мелик тақдим карданд, ки ин боиси ифтихорам ҳаст. Шом ба хайр, ҷаноб. Шом ба хайр. Ҳуҷраи шумо омода. Ташаккур, хонум. Ба муҳлати дароз омадед? Намедонам. Шояд ба шумо ҳайратангез омад, лекин ман воқеан ҳам намедонам. Барои дар ин ҷо ба ҳузур мондан асос лозим аст. Ҳузури дӯстон, дилбастагии касе. Вагарна дар ин ҷо нисбат ба дигар ҷо зиёд мондан маънӣ надорад. Пешбинӣ кардани он ки чӣ сон туро қабул мекунанд душвор аст. Бинобар ҳамин намедонам ки баъд чӣ кор кунам. Ҳарчанд қомати хамгаштаву дастони ларзон доред, вале мегӯед ман нотавон нестам. Чаро? Бале, ин модаре ки ман нақш офаридам, дар ҳақиқат нотавон набуд. Ман дар боло зикр кардам, ки вай тамоми ҳастиву вуҷуду тамоми хушии худро ба духтари худ бахшида буд. Ва дар охир вақте ки ошкор мешавад, ки чӣ гуна ҷиноят кардааст ва нисбати ки ин ҷиноятро кардааст, албатта мегӯяд ман нотавон нестам. Кордор нашавед, писарам, ман нотавон нестам. Бинед, ин дастонам чӣ хел бақувватанд. Инҳо вазнинии ҷуссаи мардро бардошта метавонанд. Гапҳои ман шуморо ба андеша водор намуданд. Не, бубахшед, чаро шумо писарам гуфтед? Ман ҳам ту. Даромади гап. Бовар кунед, намехостам густоқӣ бикунам. Ман метавонам ба ҳуҷраи худ кунам. Равед, ҷавон. Хидматгор шуморо дар роҳрав интизор аст. Ба шумо боз ягон чиз лозим? Мехоҳад ки дар чӣ намоиши бачагона бошад, чӣ намоиши калонсол, мехоҳад ки нақш бозӣ кунад ва ин аз як ҷиҳат, яъне бисёриҳо вақте ки андак, яъне шӯҳрат пайдо мекунанд, аз ин гуна чизҳо канораҷӯӣ мекунанд. Аммо то ҷои Моҳпайкара мо медонем ки аз ин канораҷӯӣ намекунад ва баръакс мехоҳад ки бештар чӣ барои тамошобини хурдсол бошад, чӣ барои тамошобини насли калонсол бошад, яъне дар рӯи саҳна бошад ва аз ҳама асос ки бисёр дӯст медорад ки ҳамавақт дар чӣ намоиши набошад, дар рӯи саҳна бошад. Ҳар лаҳза ҳасрат мекашед ва дуди фиғону нооромӣ ва иштибоҳ димоғи шуморо мушавваш месозад. Чаро зуд чодари ғамро барафканда намесозед? Ин сир аст. Агар ҳамаи инро якбора ошкоро кунӣ, фикр мекунам ягон сире намемонад. Бояд ҳамон сири худро дошта бошад, аввал хусус зан. Чун аслан барои шумо набуд. Ана халос, бовар кунед, духтаратон худаш овард, ман фармоиш надода будам. Лалиро барам. Бубахшед ки шуморо ташвиш додем. Боиси таассуф аст, бовар кунед, духтаратон худаш овард, ман намедонистам. Ман ҳам таассуф мехӯрам. Хиҷолат накашед, ҷои узрхоҳӣ нест. Буду шудаш як саҳв шуда. Хонум, хонум, бубахшед, ман худи ҳозир қарор кардам ки бегоҳ мерам. Пули ҳуҷраро месупорам. Сабаби ҳайронии шуморо мефаҳмам. Шумо худро ба ҳеҷ ҷурме гунаҳгор ҳисоб накунед. Шумо одами ба дил наздик, хеле меҳрубонед. Дар намоишномаи иштибоҳ чӣ хатое бештар шуморо нороҳат мекард? Аз худам гиламан мешудам бисёр вақтҳо, чун вақте ки ту зани солхӯрдаро нақш меофарӣ, душвор аст албатта қадаммонию, яъне вазни ҳамон зани солхӯрда, яъне нигоҳҳои вай. Аз ҳамин чизо ман албатта фикр мекардам ки мешавад, намешавад. Дар вақти тамринҳо ҳам вақте ки мегуфтанд ки тамом 100% ҳозир ҳама худамона сар мезем, ман ҳеҷ вақт худам ба инро иҷозат намедодам. Яъне вақте ки ту 100% бозӣ кунӣ дар тамринҳо, дар намоиш ту аллакай холӣ мешавӣ. Он дарду, он ғаму, он ҳасратҳо дар нигоҳи ту, дар сухани ту ҳама ин гум мешавад. Аз оне ки Моҳпайкар Ёрова дар ҷашнвораи Парасту нақши занона гирифт, 100% ҳаққи ҳалоли ӯ аст. Ман Пеш аз гӯем ки ин ҷоизаро соҳиб шуданаш, ман рости гап итминони комил доштам. Гуфтам ки агар ҳақиқатан ҳам гирем, нақши занона нақши Моҳпайкар Ёрова аст. Ва албатта ки бе ягон ғараз, бе ягон гӯем ки камбудии зиёдатӣ, аъзои ҳакамон ҳам сазовор донистанд. Ва ина ман пешакӣ ба бачаҳо гуфтам ки бовар кунед, вақте ки ман иштибоҳа дидам, нақши модаре ки муаллима бозӣ карданд, ҳақ ҳақи муаллима аст ва ҳамчунин ҳам шуд. Аз бузургии зан ҳарф мезанед, аз дарду аламатон қисса мекунед, аммо касе ба садоятон гӯш намедиҳад. Умуман оқибат чӣ иштибоҳе рух медиҳад? Нодуруст аст ки гӯш намедиҳанд, гӯш медиҳанд ва хеле ҳам ин намоиши ва ин суханои модар ки дар он ҷо буд, ба фикр мебарад, яъне ба фикре мебарад ки ман дар зиндагии худ иштибоҳ кардагӣ ҳастам. Худи ман Моҳпайкар, худи Меҳрӣ низ, худи гӯем дигар занҳову мардҳо, новобаста аз он зан аст ё мард, иштибоҳ ҳамаи мо кардагӣ ҳастем. Вале акнун фаҳмидам ки ноҳақ будам. Дар зиндагӣ бояд ба чизе эътиқод дошт, бояд. Ҷазо аст, ҷазо, ва шояд барои ҳар як қотил ҳамин тафсоати бемаънигии зиндагиаш фаро расад. Ана барои ҳамин қотилонро нобуд мекунанд. Онҳо мутлақо мурдоранд. Мурдоранд. Ҳарфҳои шуморо асбоби ҷиноят ва ҷазо шуданам намехоҳам. Ман озодиро аз даст додам ва пеши назарам вартаи ҷаҳаннам бозгашт. Пештар ин хел ҳарфҳоро намегуфтед. Онҳоеро ки мурдан насибашон буд ба дарё меандохтем. Он лаҳза на аз хусуси озодӣ, на аз даҳшати дӯзах намеандешидем. Шумо амал мекардед, амал. Омадани писаратон чиро тағйир дода метавонист? Чиро? Бале, ман амал мекардам аз рӯи одат, мисли ҷисми беҷон. Бале, аз рӯи одат, эҳсоси одат баъди ҷинояти дуюм пайдо шуд. Баъд сол аз сол такрор ёфта ба ҳукми як анъана даромад. Одат маҷбурам кард ки ба рӯяш нигоҳ накунам. Писарам барои он омад ки ҳамаро тағйир диҳад. Дард, дард, эҳсоси дард кифоя аст то ҳама чиз тағйир биёбад. Барои зани ҷиноятпеша дард чӣ маънӣ дорад? Ва дарди ман худат мебинӣ ки дарди модар нест. Чаро ин қадар мушкилӣ сари як зан меояд ва касе худро ин дам гунаҳгор намеҳисобад? Чун зан модар аст. Тамоми мушкилӣ дар китфи ки аст? Зан модар. Ва дар мардҳоям мушкилиҳо доранд, аммо модар, медонед, модар он вазн, он дарду он ғаму ғуссаро бардошт карда метавонад. Аммо дар ниҳодам муҳаббат эҳё мешавад. Ҳастиямро фаро гирифта ранҷу азоби ҷонкоҳ медиҳад. Медонам ки ин азобу ранҷам зуҳури оқилона нест. Зиёда аз ин худи дунё номукаммалу дур аз ақл аст. Инро ба ту ман мегӯям, зане ки дар ин олам ҳамаро чашидааст, ҳам офариданҳо, ҳам шикасту рехтан. Не, не, модар, маро танҳо нагузоред, фаромӯш насозед. Вақте рафт ман ҳамроҳатон будам. Як умр бо шумо вай бошад. Шуморо ба чаҳор кӯчаи тақдир ҳавола кард. Барои ин кораш бояд ҷазо медид. Бояд. Модар, шумо бояд маҳз бо ман бимонед. Бо ман бимонед. Бо ман. Бар ивази ин ҳама саркашӣ боз ҳам муҳаббати худро дареғ намедоред. Ин хислати зани тоҷикро фикр мекунам нишон медиҳад, на иштибоҳашро. Вақте ки занро сахт ранҷондӣ, занро ман намедонам, ба зан хиёнат кардӣ, ба зан гапҳои сахт гуфтӣ, тамоми гӯем агар ана ҳамон хислатҳои манфӣ нисбати зан кардӣ, албатта ҳамаи ин ҷамъ мешавад ва як рӯз не як рӯз тағйир меёбад. Бале, ва як рӯз не як рӯз он зан тамоман дигар хел мешавад. Боз аз кӣ вобастагӣ аст? Аз ана ҳамон ҷамъияте ки гирду навош аст, аз ҳамон одамоне ки дар гирду навои он зан аст. Аммо акнун мефаҳмам ки дилам аз нав ҳарф мезанад. Ман аз нав зинда шудам. Вале дигар тоқати зистанро надорам. Намедонам аз хуруҷи ҳисси ноумедии духтари шумо дидам ягон чизи қавитар бошад ё не. Шояд ҳисси хастагиву ва мавҷи орзуи хилвату оромиш. Акнун ман ҳамаашро хуб мефаҳмам, зеро ин дам дилам ҳарф мезанад. Ман ӯро куштам. Ман ӯро куштам. Ман ӯро куштам. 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 Қиссаи намоишномаи иштибоҳ бо чӣ анҷом меёбад? Яъне бубинед ки ин чӣ даҳшат аст, вақте ки дар охир шиносномаи ӯро дида писари худро мешиносад ва оқибат ана ҳамон дарду алам. Вақте ки мегӯяд ки бале, ман амал мекардам. Он саҳнаҳои психологие ки масалан модар баъд аз куштани фарзанди худ яъне эҳсос мекунад, аз ҷониби Моҳпайкар масалан он қадар ба устокорона як яъне раҳандозӣ шуд. Шояд масалан худи Моҳпайкар инро пайхас накарда бошад, зеро яъне ҳунар як чизе аст ки масалан баъзан ҳамин хел гардишҳо дорад ки масалан дар як намоишномае ки борҳо бозӣ кардаи, дафъаи дигар масалан вақте рӯи саҳна меоӣ, яъне як эҳсоси ғайриоддие масалан вуҷуди туро фаро мегирад ва дарҳол масалан эҳсос мекунӣ ки ту он лаҳза худат нестӣ. Бениҳоят фоҷиаи сахт аст ҳамин гуна иштибоҳҳо, вақте ки барои пулу сарват мо одамони наздики худро аз даст медиҳем. Ташаккури зиёд барои як суҳбати гарму самимӣ. Бори дигар сипос мегӯем ки даъвати моро рад накардед ва атрофи мазмуну муҳтавои намоишномаи иштибоҳ ва нақши худ ба бинанда рӯшанӣ андохтед. Бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдовар мешавем ки Моҳпайкар Ёрова дар ин намоишнома дар фестивали озмуни Парасту 2023 беҳтарин нақши занонаро соҳиб гаштанд. Ҳамеша санъат, ҳунар ва истеъдодатон авҷи парвоз кунад. Ба шумо хушбахтиҳои рӯзгорро таманно мекунам. Саломат бошед. Бинандагони гиромӣ, барномаи нақш бо намоишномаи иштибоҳ дар қаҳрамонии бонуи қавиирода, зани нотакрор, ҳунарпешаи театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов Моҳпайкар Ёрова буданд. Хайр, азизон.